салом алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали Азам Блог ва чун ҳар вақта бо шумо ман Азам Тавоил. Видеоро ки имрӯза ё бародарон дар бораи морҳои парон аст. Ба касе ки ин видео интерес на марҳамат тамошо мекунем ва мо бошад видеоро ки имрӯза ҳамонро сар мекунем. Рафтем. Чӣ хеле медонем дӯстон, ҷангал қонунҳои бениҳоят вазнин дорад ва ҳар як ҳайвон барои зинда мондани худ меҷангад. Аз ҳамаи ҳайвонҳо дида мор бисёртар дар ин гуна муборизаҳо ғолиб меояд, чунки он ҳам дар замин, ҳам дар об ва ҳатто метавонад парвоз кунад. Дар ҷангали Азия дар ҳақиқат 5 намуд море аст ки метавонанд аз ҷои худ паранд. Ва то ҳоло олимон намедонанд ки барои чӣ морҳо парвоз мекунанд. Ва ҳоло дар хабарҳои имрӯза ва ҷаҳонӣ дар бораи морҳои парранда хабарҳо кам аст, аммо мо имрӯз кӯшиш мекунем ки шуморо бо ин намуд морҳо шинос кунем. Чӣ хеле ки дидед, ин намуд мор дар ҷангали Азия зиндагӣ мекунад ва ин на танҳо ба танаи баргҳо баромада метавонад, ин ба танаи дарахт ба осонӣ мебарояд, барои он ки ин мор 400 қабурға дорад. Ва пӯсти ин морҳо хеле ҳам аҷоиб аст, барои он ки онҳо метавонанд пӯсти худро ба дарахт ё ин ки ба ягон намуд гул ё ин ки ба ягон намуд барг иваз кунанд. Ҳамаи ин намуд морҳо зебо ҳастанд, аммо деревесни морҳо вақте ки аз паси хӯроки худ мераванд, вақте ки хӯроки онҳо аз як дарахт ба дигар дарахт мепарад, ин морҳо намедонанд ки чӣ гуна ба он дарахт гузаранд ва барои ҳамин онҳо 15 метр ба болои дарахт баромада ва баъд аз он ҷо сайри худро нигоҳ карда ба болои он мепаранд. Ва ин мор бошад дар байни дигар морҳои парранда дар ҷои якум меистад. Дарозии он аз 1 метр то ба 1 метр 20 сантиметр мерасад. ин морҳо дар ҷангалҳои тропикӣ зиндагӣ мекунанд ва ногуфта намонад ки инҳо заҳрнок нестанд. ин мор дар вақти парвоз танаи худро ба мисли пружин истифода мебарад. ӯ аввал ба охири шохаи дарахт меравад. ин мор дар танаи шохи дарахт ба мисли ҳарфи Ҷ меистаду ва баъд бо думаш худашро тела медиҳаду ва оҳиста мепарад. дар вақти парвози ин мор танааш ба мисли танаи кобра паҳн мешавад. ва дар осмон ин мор қарор намеистад, ин фақат худашро ба ин сто медиҳад ба он су, барои он ки ба ҷои мехостагиаш расад. ин мори хело ҳам зебо дар осмон метавонад ки ҷои мерафтагии худашро иваз кунад, яъне метавонад ба дигар су равад бо ёрии думаш. ин мор 1 метра метавонад то 100 метр парвоз кунад ва вақте ки ӯ ба дигар дарахт меояд, боз ба болои дарахт меравад. ва ин парвози онҳо барои гурехтан аз марг ва барои сайди худро шикор кардан хело ҳам хуб аст. Парвоз ва корҳое ки ин мор дар осмон мекунад ҳамаро дар ҳайрат меоварад. Самцӣ ин як намуд мори хурде аст. ин намуд морҳо дар байни дигар морҳо аз ҷиҳати оиладорӣ дар ҷои якум меистанд. онҳо дар баҳор баъд аз барфи тӯлонӣ аз таги замин баромада, ин намуд морҳо дар як ҷо дар як сол 2 маротиба ҷамъ мешаванд, як бор дар баҳор ва як бори дигар пеш аз ба хоби зимистона рафтанашон. ва дар баҳор ин намуд морҳои модда кам ҳастанд ва ин морҳои модда як то якто мебарояд. вақте ки ин мори модда мебарояд, қариб ӯро 10 000 мори нар интизор аст. ва ин мори модда танааш назар ба мори нар хело ҳам калон аст. ва кадом море ки мехоҳад ки ин мори моддаро ба даст орад, бояд ки дар рақс ва дар ҷанг ҷои якумро гирад ва ин рақс дар байни 100 000 мор баргузор мегардад. ҳамаи ин морҳо аз думи ин мори модда ҷудо намешаванд. худто фикр кунед дӯстон ки аз думи як мори модда қариб 100 000 мори нар аст. ва ҳамаи ин морҳо ба гӯши ин мори модда мегӯянд ки маро интихоб кун. ва барои интихоб кардани ин мори модда бояд ки он морро ки ин интихоб мекунад аз ҳамаи дигар морҳо дида пурқувваттар бошад. вақте ки ҷанг ба анҷом мерасад, ин мори модда ба дасти як мори нар меафтад. ҳамаи дигар морҳо аз қафои дигар духтарҳои модда мешаванд. ва ин мори нар бо модда ба ягон ҷои оромӣ рафта кори худро мекунанд ва ин тобистон 45 мори нав мезоянд. ин намуд море ки ҳоло шумо дидед дӯстон, дар об зиндагӣ мекунанд ва онҳо бисёртар моҳиро шикор мекунанд. онҳо дар як ҷо худашонро ба мисли гул нигоҳ дошта намеистанд ва вақте ки моҳӣ ба он ҷо меояд, мехоҳад ки онро хӯрад.
аммо дар бисёри ҳолатҳо онҳо моҳиҳоро хӯрда наметавонанд, чунки бадани моҳӣ ба худ як чизи аҷоибиро дорад, ки вақте ки як зук пастан барояд, мушакҳои бадани ӯ автоматикӣ худаш ба кор медароянд ва аз он ҷо зуд ғайб мезананд. ва барои ҳамин ин мор вақте ки моҳиҳоро хӯрдан мехоҳад, ба назди моҳӣ меояду худашро ба мисли як гул шох мекунад. ва вақте ки ин моҳӣ ба ин наздик мешавад, ин бо калааш неву бо думаш кор мекунад ва ин моҳӣ мехоҳад ки ба дигар сук резад, аммо дар дигар тараф калаи мор аст ва ҳамин тавр ин мор инро мехӯрад. ва ин буд дӯстон якчанд хабарҳои ҷамъкардаи мо баҳри шумо дар бораи морҳо. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. дастгирии шумо дӯстон пешравии мо аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.